Салом салом дӯстони азизу гиромӣ. Бинед чӣ хел берун шамол, берун беҳад ҳаво хушрӯ, офтобак некунами шамол беҳад одама зиқ мекунад. Шамоли хунук. Ай хелда бинед чӣ хел ҳаво хушрӯ, офтобаки хушрӯ. Дирӯз ман каме трезҳоя кушода монда будам, ҷое бинед чӣ хел пури чанг шудаги, ама хел поло ба фикрам чӣ қадар чанг шудаги ҳаста. Беҳад ҳаво хушрӯ, лекин шамол гӯем. Ам хел рости гап хела вақт шуд ки влоги ҳаррӯза накардистам. Мехоҳам влоги ҳаррӯза кунам. Рости гап ай моҳи январ ҳаст ки ман микрофон заказ карда будам. То ҳол ман моҳи феврал ним шуд гӯем, то ҳол наомада микрофон интизор ва сиёвуша ман ҳозир хобондам, хобаш бурда гӯем ва кору бори хона бисёр. Мехоҳам хонаҳои палисос кунам. Хамир кардам, хамири нону хамири хостам пирашки кунам. Рости гап чанд рӯз аст ки ҳамин ваи пайрухшонаи тамошо мекунам, мебинам ки пирашки пухтестанд. Баъд манам гуфтам ки ками хеста бисёр не камакак пирашки кунам. Гуфтам обеда хӯроки суюқ кати нағз мешад. Манам мехел инҷа ман ин гулои лолая бинед дӯстони азиз. ва то ҳол гул накардинам, хеле истидай намедонам гул мекарда бошад. мана инош нест, ман хеле хушрӯ. ва вай баргои ман ин гула гӯем то охири ҳамақа кардам шуд нашуд бо тосид безеб шуд, баргоша шикастама даруни хок да шинондам шуд. бинам кани мебурод ё ки не. ман нав пасудовоё шуштам ва ҳозир ками картошка тоза мекунам. Картошка мемонам ки то ки пухтан гирад ва хамири пирог мекунам. Бо мехоҳам якти дига пирог кунам, барое ки печеньё тамом шуданд. ҳамаш чизем хеле гӯем барои десерт тамом шуда. Шавҳари манам хел пирог хӯраканд, барои ҳамин якта пирог кардам монум ва баъд пирашкиву нове пухтана сар кунем. дӯстони азизу гиромӣ, пирашкиҳои мо тайёр шуданд. Рости гап ин дафъа қадар хушрӯ нашуданд, асоси он ки тайёр шудаги ҳастанд. ҳозир мастобая мондам ман зверобой сметана кати мехрем гӯем. мехел ҷӯшак, мана мехел шудан ҷӯшоли. берун ҳаво аҷоибот хушрӯ ки дӯстони азиз. мехоҳам ихел ҳавода треза шӯям, лекин намешад треза шудан. ҳолям ҳаво хунука гӯем. беҳад ҳама трезаҳо чиркин шудагӣ. ман ин решоткая мехоҳем камтар дуртар кунем ки то ки трезаҳои ба ҳазор шушта шавад. яктаи дига ҳамқадар гӯем, ҳамақа ё ки намедонам 20 сантиметр ё ки 10 сантиметр дуртар шавад, нағз мешад. бинед чӣ хел ҳаво хушрӯ. мо ҳозир обед мекунем. треза пастая накушодагӣ гӯем. ай саҳар то ҳол маҳкам намекунем. инҷа дар хамири пирог ман инҷира истодай ва рости гап фаромӯш кардам ки разрихлители андозам шуд. на сода андохтагӣ, на разрихлители. хай мебинем чӣ хел мешавад пироги бе разрихлитель. ҷо ҳамаш тит. ҳозир обед мекунем, мехезам полниси хонаҳои палисос мекунам, уборка мекунам, ё боро ошхона ҷомгир мекунам гӯем. дӯстони азизу гиромӣ, нонои мо мана тайёр шуданд, субсирхаки хушрӯ шуданд гӯем. 3 та нон кардам, инаша бинед аллакай нимаш нест. ана мехел ва ҳозир пирогка мондам тафтонда. майли ҳозир мерам. ана мехел ҳозир тафтонда бошад. инҷа бина тафтонда бошад ва я мондагӣ ҳастам. пирог сиёвуш бача хетез берун торик шуда ва ҳозир мехоҳам ки кухня каме уборка кунам бо
Салом дӯстони азизу гиромӣ, видеои ҳаррӯзаи сар мекунем аку разрешение гирифтем гӯем ҷо ман Сиёвуш каси рафтестем дикаса хони момош мерем. Момош як ду чӣ мехоҳанд харидан, лекин худшон наметавонанд рафта, барои ҳамин мо бозори сомон мерем, атуш сомон гӯем харид мекунем. Берун набинед чӣ хел ҳаво гирифтагӣ, имрӯз шамоли хунук безеб, беҳад ҳаво безеб. Сиёвуш ра кардед. Ҳамхемо маршрутка кати мерем. Мехостам коляска кати равем, лекин дидам ки шамол ҳаво гирифтагӣ, барои ҳамин маршрутка кати мерем. Мана муслими хулиган омада ва инҷода ягам пучини овардам, беҳад ҳам хел бамаззаи хушдоштаги коли рецепташа мегирем ва мепазем ҳамроҳ. Беҳад бамазза шудаги ҳастая. Қабаташ крем дорад. Не, Сиёвуш да на тез. Худат хоҳ? Наски чой бинам. Ой. Наш детский. Ман камтар харид кардам мегӯем. Ози мерем аквай хона. барои он ки шаҳрам беҳад сарусема кардам, мана тез биёин гуфтам, барои ҳамин рафтестем. аз автобус суманако чанди? Инаш чия? Сафедаш қаймоқ. Аллакай суманак буромада. ин автобусҳо поён намеистода бошанд. аз автобуста мешинем мерем. бинем чӣ хел раҳоя маҳкам кардиям. вайда стройка рафтестай. ростика беҳад сарусема шудам ман. шавҳарам ҳам хел одами тез шавем, тез биёед. уже обед шуд, ман худам дер буромадам, камтар кор доштам мегӯем. барои ҳамин хотир ҳамин 1 соат бар ин гаштем, то 1 соат да чӣ сёмка мекунӣ, чӣ не. худша айси ба айс мери ки аллакай бая шуд. мехостам пардаҳоя сёмка кунам, лекин нашуд. овози Сиёвуш. хай биё куртка такашум. ту пулти кондиционера чӣ ба гирифтӣ? мультик монум та? ана рафтем ман мультик монум, ту шино. футболката чӣ ба мекашӣ? машин инҷа? ман ҳозир мебиё. дӯстони азизу гиромӣ, мо аллакай омадем. айн бозор омадам ман. хони очамшон рафтем ва онҷа обед кардем. боз шавҳарам омадан ва якбора хиста омадам, барои он ки вай ужин да ҳичи неста, ужин тайёр кардам дар кора. хуб, инҷода ай бозори помир дуромада крачка гирифтам монам хел 4 дона ва якта қаймоқ гирифтам шавҳарам, мандарин гирифтем ва 4 дона крачка 43 сомон. инаш хай 7 сомонай ва ин бошад 1 кило мандарин аллакай 9 сомон шуда бинен. 7 сомон буд вайрӯз панҷшанбеда. ва инҷода барои кӯдакон мана ин якта бозича гирифтам гӯем, барои он ки кӯдакҳо берун мебуранд, ҳичи надоранд, дастшонда ҳичи нест, баъд ҳамин сангай, хокай, мусрай чизе бошад мерасанд. баъд гуфтам ки бинам ки ҳамин 20 сомон, баъд якта ай ҳамин гирам. Сиёвуш чапакнида тайёрай. ва баъд ҳамин сатлича гирифтем гӯем ва дидам ки камтар нормалниш гӯем 20 сомон, бо айн буд калонаш 30 сомон. вай бо лейка доштак. биё вай сатличаша тема нишон тиюм ба барша темада вай. ман ин сатличаш качестваш гӯем нағз нормальни сатличаш хушуча. ман ин формочкош ба фикрам умуман ҳичи дар кор намешад, барои ки инҷода хок пок гуфтани гап нест. вайда қум гӯем, хок не қум. хай
қайроқум кай равем агар ба мебарем гӯем ана мехел бо ман хел крокодил дошта якта дута сета чорта ана бо рак дошта панҷта вай дошта гӯем формочкаву ду дона аҳам белчаҳои ду таи монанд буд ду белчаи дута хеле мемонданд ба фикри ман нафстар мешуд ҳам сиёвушда ҳам нилуфарда ҳардуш бозӣ мекарданд ато яктаи мана бо доштай мана инаш дӯстони азиз бо доштай ха ҷамъ кун гир бар ҳоли апаш бегонӣ мебиён апашда нишон тем бо да ба кӯча ки биромадем мусрое намерасем сангое ҷамъ намекунем ба берунда ҳамин чизеро ки бинанд мегиранд сраза ина ҳама вақт ҳамин дастшон дами сатлича метиҳам берун мебурон бо медро ну агар гум накунанша лейкадораш хушрӯ буду лейкаш бо алоҳида буд 20 сомон 20 сомон мегум 12 сомон хай 10 сомонда мумкин зият леки бо ин 20 сомон вай 12 сомон нагирифтам бо гуфтам хай ягон вақти дигар ҳозираш да ҳаминоша гиранд бозӣ кунам ҳама вақт мехостам мефтам ки ҳамин кӯча бироем ба ёдам мезад мефтам ки ин дафъа бозоро ҳамгар ман ҳатман ай ҳамин чизо мегирам шуна пӯс кунумша хезм як бор хонаҳоё ҷамъ кунум сиёвуша хобонум авқот пухтан дар корай ростигап имрӯз мехостам тахтача гирам лекин якта тахтачае дидам беҳад маъқул шудак 35 сомон гуфта иқа пул надоштам ман барои мипад нагирифтам кӯдако кати берун биромадем трезак шудаги авқот мондаги ҳастам ва хостам ками кӯдакои берун бурора як ним соат берунда гардад сиёвушу нилуфар тит накунен вай қумоя нилуфар игрушкошуна гирифта берун биромаданд охи вай қуми вай неста ки печат шавад берунда имрӯз ҳеч ка несту қа шамолак гӯем барои ҳамин бусу набар сиёвуш на ғалтӣ як ҳамаҷашона пури хок мекунад белчаи худаш гирифта ва сиёвуш додуда сиёвуш ҳамаҷаро пури чанг накун охехе дӯстони азизу гиромӣ бегоҳи рӯз шуда аллакай соат 7 ва ман аллакай хӯрока тайёр карда шудам макарон шӯрбо кардам гӯем намахел кӯдако аллакай хӯрданд ва шавҳарама интизор ки кай биён шавҳарам низ хӯранд баъд тамом шумо чӣ кор кардастед ман инҷа дита хулигано хулиганӣ кардистано ин қитичаи кинҷа парфтак корои сиёвушаян сметанаи хурдай парфтай ой худо ба шукр ана мехол дӯстони азиз ҳамин кати биёин влогро ба охир расонем имрӯза влог акнун ман ҳаракат мекунам ки ҳар рӯз влог кунам хай мебинем кани чӣ хел мешавад ҳозир стирка мондам на стирка тамом кард хестаму стиркая офтоб мекунаму якбора камаки дигар либос аст ҳавоям мемонам якбора як ним соат шушта шавад тамом ана мехел хай дӯстони азиз то дидори оянда дар паноҳи худо бошед